Дӯстони азиз, бармегардем ба қисмати дуюми сабқати дастаҳои Барқчии шаҳри Ҳисор ва Хуҷандии шаҳри Хуҷанд. Ёдовар мешавем, ки қисмати аввал гарчанде ки бо ҳисоби 0-0 хотима ёфт, аммо то ҷое як бозии ҷолиб низ буд, зеро ки ҳар ду даста хеле ҳам кӯшишҳои хуб доштанд, хусусан футболбозони хати ҳуҷуми дастаи Хуҷанд баъди боз намудани ҳисоб, аммо ягоне аз дастаҳо натавонистанд, ки дар қисмати аввал муваффақ ба задани гол гарданд. Инҷо бошад бозам талоши навбати футболбозони дастаи Хуҷанд аз оғози қисмати дуюм ба чашм мерасад ва қоидаи бозӣ низ вайрон карда мешавад. Аввалин маротиба дар қисмати дуюми сабқати дастаҳои Барқчии шаҳри Ҳисор ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд. Пас аз ин вазъияти стандартӣ дар мавриди ҳайати дастаҳо бори дигар хоҳем гуфт. Аввалан таваҷҷӯҳ мекунем ба ин зарбаи ҷаримавие, ки акнун футболбозони Хуҷанд аз он истифода хоҳанд бурд. Партофти заминӣ ҷониби хати ҷаримагоҳи дастаи Барқчӣ бенатиҷа ба анҷом мерасад. Таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати дастаҳо. Ҳайати дастаи Барқчӣ бидуни ягон тағйирот қисмати дуюмро оғоз карданд. Дарвозабон Шоҳрух Қирғизбоев, Оятулло Сафаров, Ваҳдат Ҳанонов, Манучер Сафаров, Абдураҳим Муҳаммадзарифӣ ин футболбозони хати муҳофиза ҳастанд. Шервонӣ Мабадшоев, Абдулмумин Забиров, Далер Ёдгоров дар хати ниммуҳофиза, Саид Мухтор Азимов, Шаҳром Самиев, Адҳам Абдуллоев дар хати ҳуҷуми дастаи Барқчӣ бозӣ карда истоданд. Сармураббии дастаи Барқчӣ бошад Мубин Эргашев. Ҳайати дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд инҷо бошад ҳуҷуми навбатии футболбозони Хуҷанд ба назар мерасад ва бубинед, ки чӣ гуна дарвозабон маҷбур шуд, ки тӯбро ҳарчи зудтар дошта бигирад, вагарна ҳуҷумкунандаи дастаи Хуҷанд бозам метавонисти дар ин ҳолат хатари бештареро эҷод намояд. Ҳайати дастаи Хуҷанд: Алексей Матрасов, Манучер Ахмедов, Далер Тухтасунов, Хуршед Бекназаров, Ҳасан Рустамов, Бахтиёр Чориев, Эҳсон Бобоев, Ҳикматулло Расулов, Фурқатҷон Ҳасанбоев, Аглей Ҷонс, Ҷаҳонгир Эргашев. Сармураббии дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд бошад ин Номонҷон Юсупов мебошад. Ситоди доварони дидори имрӯза: довари марказ Гулмуроди Саъдулло, ёварони ӯ Вафо Қараев, Комил Раҳмонов ва довари чаҳорум бошад ин Насрулло Кабиров мебошад. Футболбози дастаи Барқчӣ инҷо ҷароҳат бардошта таҳти рақами 6 Муҳаммадзарифи Абдураҳим ва ӯ начандон худро хуб эҳсос карда истодааст дар айни ҳол. Аммо инҷо бояд таваҷҷӯҳро ба чизи дигар бештар равона намоем, ки дастаи Хуҷанд та ин дақиқаҳое, ки дар қисмати дуюм паси сар гардид, аз назди хати дарвозаи дастаи Барқчӣ дуртар намеравад. Аглей Ҷонс дар хати ҳуҷум бозам талошҳои хешро идома медиҳад баҳри ба самар расонидани гол дар дидори имрӯза, вале зарбаи задаи ӯ аз шафати дарвоза аз майдон берун гардид. Ҳолати офсайд. Бале, инҷо ҳолати офсайд ба қайд гирифта мешавад аз ҷониби довари канорӣ ва довари марказ ин чизро тасдиқ мекунад. Дар ҳайати эҳтиётии дастаи Хуҷанд Дилшод Дадабоев, Соҳибҷон Ҳакимов, Абдусамад Ҳоҷибоев, Меҳроҷ Шарифзода, Дилшод Бозоров, Фарҳод Тоҳиров ва Дилшодҷон Каримов қарор доранд, ки ин футболбозон дар идомаи сабқат албатта метавонанд ба майдон оянд ва навбат мепоянд дар айни ҳол. Дилшод Дадабоев ин дар хати дарвоза аст. Тӯбро инҷо Далер Тухтасунов ба бозӣ даровард ва ба нимаи майдони Барқчӣ яку як бора ирсол намуд. Кӯшиш мекунад ин лаҳза, бубинед ки Фурқатҷон Ҳасанбоев то ин ки тӯбро ба ҷаримагоҳи дастаи Барқчӣ расонад, аммо барои ӯ муяссар нашуд анҷом додани ин кор. Имконият аст барои футболбозони Барқчӣ то ин ки ба ҳуҷуми ҷавобӣ ӯ бо суръат гузаранд, аммо бубинед ки бозам тӯбрабоӣ дар иҷрои футболбозони дастаи Хуҷанд дида мешавад. Зарба бо сар бозам аз ҷониби Акблей Ҷонс, бозам бенатиҷа, бозам дуртар аз дарвоза тӯб аз майдон берун мешавад. Инҷо дар маркази майдон футболбози дастаи Хуҷанд аз по меафтад, вале довар ишора дорад ки қоидаи бозӣ вайрон нашудааст ва бояд ки бозӣ идома ёбад. Ҳуҷуми аввалин дар қисмати дуюм аз ҷониби футболбозони Барқчӣ. Инҷо Шервони Мабатчоев кӯшиш кард ки партофти ҳавоӣ дошта бошад, аммо муваффақ гашта натавонист. Ӯ партофт ба маркази ҷаримагоҳ. Далер Тухтасунов партофти ӯ ба Хуршед Бекназаров. Далер тӯбро ба марказ партофт мекунад. Далер Ҳасан Рустамов гузариши ӯ аз ду нафар ва партофти хеле хуб низ анҷом медиҳад, аммо дар ин вазъият Эҳсон Бобоев суръаташ андаке пастӣ кард ва натавонист ки тӯбро дар ихтиёри хеш бигирад. Ҳуҷуми хеле ҳам бо суръат аз ҷониби футболбозони Барқчӣ, аммо қатъ карда мешавад ин ҳамла маҳз аз ҷониби Хуршед Бекназаров. Ёдгоров бозам тӯбро аз даст дод ва Ҳасан Рустамов аз по афтид ва қоидаи бозӣ бар муқобили ӯ вайрон карда шуд. Инҷо тӯб аз майдон берун гардид ва аут аст ба нафъи шогирдони Мубин Эргашев. Ҳуҷуми дастаи Хуҷанд қатъ мегардад ҳуҷум ва бозам бо суръати баланд футболбозони Барқчӣ ба ҳамла мегузаранд. Яку як бора Далер Ёдгоров партофти ӯ ба канори муқобил, хеле ҳам партофти мувофиқ. Ҳуҷум идома меёбад, метавон тӯбро ба маркази ҷаримагоҳ партофт кард. Ҳамин тавр низ карда мешавад, аммо зарбаи кунҷӣ, зарбаи кунҷӣ пас аз талошҳои хеле ҳам назарраси Шервонӣ Мабатчоев ба миён меояд ва бубинед ки Мабатчоев мехост инҷо тӯбро ба ҳамдастаҳояш ки дар маркази ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд қарор доштанд расонад. Дар ин вазъият муҳофизатгари дастаи Хуҷанд тӯбро зада аз майдон берун кард. Футболбозони дастаи Барқчӣ мунтазири партофт ҳастанд. Ирсол ба ҷаримагоҳ ва Татанонов талош кард, аммо натавонист ки дар аввалин кӯшишаш ӯ бо сар зарба анҷом диҳад. Ва баъдан Манучер Сафаров тӯбро ба ҳамдастааш расонида натавонист. Манучер Сафаров инҷо рақобат кард бо Ҳикматулло Расулов, вале бубинед ҳолати такрорро, ки дар ин ҳолат туп аз пои футболбози дастаи Хуҷанд аз майдон берун гардида буд. Аут ба нафи футболбозони Барқчӣ. Манучер Сафаров дар экранҳои мову шумо, муҳофизатгари канории дастаи Барқчӣ. Талошҳои навбатии футболбозони Барқчӣ барои созмон додани ҳуҷуми навбатӣ. Шаҳром Самиев бо туп. Тупро дар ихтиёри дастааш нигоҳ дошта тавонист ва қоидаи бозӣ низ бар муқобили ӯ вайрон карда мешавад аз ҷониби яке аз беҳтарин футболбозон ва муҳофизатгарон дар дидори имрӯза Далер Тухтасунов. Далер Ёдгоров партов мекунад тупро ба Шаҳром, аммо ҳолати офсайд набуд, вале Шаҳром Самиев натавонист, ки дар ин вазъият зарба анҷом диҳад ҷониби дарвозаи Алексей Матрасов. Албатта бо сар. Ҳасан Рустамов партофти ӯ ба марказ. Эҳсон Бобоев тупро ирсол мекунад ба канори чапи хати ҳамла. Ҳуҷум аз ҷониби дастаи Хуҷанд идома меёбад. Партофт ба маркази ҷаримагоҳ ва Ваҳдат Ҳаннонов ин ҳолатро бартараф кард ва тупро зада аз нимаи майдони худ, аз ҷаримагоҳи дастаи худ дур сохт. Бахтиёр Чориев аут бозам ба нафи футболбозони Хуҷанд. Шаҳром Самиев ба туп соҳиб мегардад ва сурати хешро ӯ якбора баланд мекунад. Бубинед, канор холӣ аст, аммо ӯ ба ҷониби 5 муҳофизатгар мешитобад ва бозам зарбаи қавӣ аз масофаи дур аз ҷониби ин футболбоз ба назар мерасад, ки хеле ҳам зарбаи мустаҳкам буд, аммо мустақим ҷониби дастони Алексей равон гардид. Ёдовар мешавем, ки дар қисмати аввал низ Шаҳром Самиев якчанд зарбаҳои хеле хавфнокро низ анҷом дода буд. Инҷо тағйирот аз дар ҳайати дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд таҳти рақами 21 Ҳикматулло Расулов аз майдон гирифта мешавад ва таҳти рақами 7 Меҳроҷ Шарифзода ба майдон мебарояд. Ҳуҷуми навбатии дастаи Барқчӣ бозам ба назар мерасад. Шаҳром талош кард, аммо бубинед, ки ӯ акнун қоидаи бозиро низ вайрон мекунад пас аз оне ки тупро аз даст дод дар маркази майдон тақрибан. Бале, 100% инҷо қоида вайронкунӣ буд. Ҳасан Рустамов партофти ӯ ба Бахтиёр Чориев, дигар бора Ҳасан Рустамов, Меҳроҷ Шарифзода иштибоҳ кард, натавонист футболбозе ки ҳамакнун ба майдон омада буд на худ ба пеш равад ва на ба ҳамдастовияш тупро партофт намояд. Ирсол аз ҷониби Манучер Сафаров. Манучер Сафаров аз по афтид, вале инҷо қоидаи бозӣ вайрон нашуда буд. Як соат аз вақти асосии дидори дастаҳои Барқчӣ ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд бартараф гардид, пушти сар гардид. Ҳисоб ҳамоно 0-0. Бозии дастаҳо дар ҷаримагоҳи якдигар на чандон ребурангӣ зиёд дорад, вале ба ҳар сурат кӯшишҳои ҳарду даста гоҳ-гоҳ ба назар мерасад дар ҷаримагоҳҳо. Аз ҷумла боз ҳам метавон ёдоварӣ кард аз ҳамон зарбаҳое ки Шаҳром Самиев аз ҷониби хатти ҳамлаи дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор ба самар, яъне ки иҷро кард. Дар қисмати аввал низ якчанд зарбаҳо буданд аз ҷониби маз Шаҳром Самиев, ки хеле ҳам аз масофаҳои дур бо суръати баланд анҷом дода шуда буданд ва мо ҳамакнун чанд дақиқа қабл низ чунин амалро бозам аз ҷониби Шаҳром Самиев бори дигар мутаваҷҷеҳ шудем. Ва ҳуҷумҳои дастаи Хуҷанд бошанд бештар дастаҷамъӣ созмон дода мешаванд ва дастаи Хуҷанд дар ҳуҷум аксаран аз канорҳо мо мебинем ки чӣ гуна ба ҳуҷум мегузаранд ва ҳуҷумҳоро бештар тақвият мебахшанд ниммуҳофизатгарон ва муҳофизатгарони канории дастаи Хуҷанд. Ваҳдат Ҳаннонов тӯбро дар ихтиёри дастааш нигоҳ дошта тавонист, вале акнун инҷо Адҳам Абдуллоев иштибоҳ кард дар сурате ки мехост тӯбро партоф намояд ҷониби Далер Ёдгоров. Далер бубинед ки чӣ гуна ишора дорад ба Шаҳром Самиев ва ба дигар ҳамдастҳояш ки ӯ ҷониби сари ҳамдастҳояш партофт хоҳад кард. На, акнун боз ҳам имконият чун ба миён меояд бо Манучер Сафаров бозигузорӣ анҷом медиҳад Далер. Манучер Сафаров худ намедонад ки инҷо чӣ кор анҷом диҳад ва тӯбро аз даст дод. Ҳамзамон қоидаи бозиро низ вайрон мекунад. Алексей Матрасов тӯбро зада аз назди дарвозаи хеш дур мекунад. Қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва Ҳасан Рустамов инҷо хеле хашмгин низ мегардад пас аз оне ки Адҳам Абдуллоев қоидаи бозиро бар муқобили ӯ вайрон кард. Таваҷҷӯҳ мекунем ба ин ҳолат. Ҳуҷум дар иҷрои Агле Ҷонс идома дода мешавад бо фаъолияи ӯ ва дар дидори имрӯза аз ҳама бештар маз Агле Ҷонс зарба анҷом додааст, ки бештар аз ҳама футболбозоне ки имрӯз бозӣ карда истоданд ба ҳисоб меравад. Ва мо дар ҳуҷумҳои дастаи Хуҷанд ҳамеша ӯро дар сафи пеш мебинем ва ҳамеша ӯ аст ки ҷониби дарвозаи дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор зарбаҳо равон менамояд. Дар маркази майдон бозам тӯб дар ихтиёри футболбозони Хуҷанд. Партов ҷониби Ҳасан Рустамов ва Манучер Сафаров намегузорад ки инҷо ҳуҷум идома ёбад ва Ҳасан Рустамов зарба занад ҷониби дарвозаи Шоҳрух Қирғизбоев. Аллакай футболбози дигар дар ҳайати дастаи Хуҷанд омодааст ки ба майдон барояд. Дӯстони азиз, ин таҳти рақами 23 Каримов Дилшодҷон аст ва ин ҳама аз рӯи тактика бозӣ кардани шогирдони Нумонҷон Юсупов фикр мекунам имрӯз бесабаб нест ва онҳо дар хотимаи ин дидор ҳатман ки натиҷаеро мунтазир ҳастанд. Ва инҷо таваҷҷӯҳ бозам ба маркази майдон карда мешавад. Аввалан Ҷаҳонгир Эргашев аз по афтидааст. Мебинем ки чӣ рух дод дар ин вазъият ба ӯ. Абдулмумин Забиров бархӯрд дошт бо Ҷаҳонгир Эргашев ва ҳамзамон тағйирот дар ҳайати дастаи Хуҷанд ба миён меояд. Ин тағйироти дуюм аст, дӯстони азиз. Таҳти рақами 17 Фурқатҷон Ҳасанбоев аз майдон берун шуд ва акнун Дилшодҷон Каримов ба майдон мебарояд зери пироҳане ки рақамаш 23 аст. Кӯшишҳои навбатии футболбозони Хуҷанд. Ҳасан Рустамов бозам талош кард. Ин футболбоз андаке хашмгин аст. Ҳасан Рустамов тӯбро дар ихтиёри дастааш нигоҳ дошта метавонад. Хуршед Бекназаров партофт ба канори муқобил. Акнун тӯбро дар ихтиёри хеш мегиранд футболбозони Барқчии шаҳри Ҳисор, аммо на ба як муддати тӯлонӣ. Далер Ёдгоров партофти ҷониби Шаҳрон Самиев буд. Дарвозабон инҷо дар ҳолати мушкил қарор мегирад ва ба ҳар сурат ӯ тавонист ки ин ҳолатро бозам бартараф намояд. Аллакай дақиқаи 67-уми дидор паси сар гашта истодааст. Ҳисобамоно 0-0. Дастаи Хуҷанд ҳамоно талошашро идома дода истодааст ки дар дидори имрӯза пешсаф гардад, аммо барояш ин чиз даст надода истодааст. Дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки дастаи Хуҷанд дар мавсими гузашта яке аз беҳтарин дастаҳо буд ва ҳатто дар охири мавсим дастаи рақобатпазир бо Истиқлол низ гардид ки тавонист супер аввалан ҷоми Тоҷикистонро ба даст биёрад, пас он суперҷоми кишварро дар оғози мавсими имсола, қабл аз оғози мавсими имсола ба даст биёрад ва ин ду ҷоизае ки ин даста ба даст овард барояш бозам имконият дод то ин ки дар марҳилаи интихобии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ширкат варзад, вале мутаассифона дастаи Хуҷанд натавонист ки ба марҳилаи гурӯҳии ин мусобиқоти бонуфузи қораи осиёӣ роҳхат бигирад. Ирсол ба маркази ҷаримагоҳ бартараф карда мешавад ин вазъияти душвор. Ҳасан Рустамов метавонад зарба анҷом диҳад. Довар садои ҳуштаки хешро баланд мекунад. Довари канорӣ ишора карда истодааст ки зарбаи кунҷӣ аст инҷо. Ҳолати такрорро мебинем бозам ки чӣ рух дода инҷо. Тӯб пас аз бархӯрд ба Оятулло Сафаров аз майдон берун гардидааст. Вале ба ҳар сурат дастаи Хуҷанд бо вуҷуди он ки роҳхат нагирифт ба марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё, акнун дар мавсими имсола бозам бо омодагиҳои хубтару беҳтар мавсимро оғоз кард. Партофт ба ҷаримагоҳ, зарба ва гол! Хуҷанде ки акнун васфашро мекардем ба пеш мебарояд. Ҳисоб 0-1. Дақиқаи 89-уми дидор аст дӯстони азиз ва бубинед ки чӣ гуна як голи зебо бо сар аз ҷониби Хуршед ба самар расонида шуд. Хуршед Бекназаров таҳти рақами 19 муҳофизатгари дастаи Хуҷанд дар ин ҳолат тавонист ки дастаашро пешсаф намояд. Хеле ҳам маҳорати воло ва он бозие ки дастаҷамъона футболбозони дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд баргузор карда истода буданд, билохира барояшон самар овард. Он ҳама ирсолҳое ки аз канорҳо ба ҷаримагоҳ буд, билохира ба гол табдил меёбад. Ҳисоб 0-1. Дастаи Хуҷанд пешсаф мегардад ва акнун зуду сари вақт ҳуҷуми ҷавобии дастаи Барқчӣ. Зарба! Оё чӣ гуна ҳолати хавфнок ва зебо! Аммо Адҳам Абдуллоев дар ин вазъият натавонист ки тӯбро вориди тури дарвозаи Хуҷанд намояд, зеро ки бо шарофати муҳофизатгари ин даста тӯб аз дарвоза берун карда шуд. Голи 100%-ро баргардонид инҷо футболбози дастаи Хуҷанд ва бартарии дастаашро бозам нигоҳ дошта тавонист. Акнун футболбозони дастаи Барқчӣ рафти бозиашонро тағйир додан мехоҳанд. Ҷаҳонгир Эргашев талош мекунад то ин ки ба тӯб расад. Ваҳдат Ҳаннонов тӯбро ба аут равон мекунад. Мутаваҷҷеҳи ин вазъият мешавем, ки Шаҳром Самиев буд муаллифи партофт, ки дар ин ҳолат ҳамдастаи ӯ натавонист, ки зарба анҷом диҳад. Зарбаи ӯ ё ин ки ҳамчун пас буд ва он ирсоле, ки ӯ кард ҷониби дарвоза, хеле ҳам суръати пас дошт. Аз ҳамин хотир буд, ки муҳофизатгари дастаи Хуҷанд тавонист, ки ин ҳолатро бартараф намояд. Тӯбро аз автобус медароранд футболбозони дастаи Барқчӣ ва Шаҳром Самиев ҳарчи зудтар бозам ба ҳуҷум мегузарад. Дӯстони азиз, се нафар дар хати ҳамла ҳастанд. Партофти хеле дақиқ, аммо Адҳам Абдуллоев бозам тӯбро аз даст медиҳад. Далер Ёдгоров аз канор мунтазир буд, вале Адҳам дигар фурсат пайдо накард, ки тӯбро ба ҳамдастааш партофт намояд. Дастаи Хуҷанд мавсими гузашта ду ҷоиза ба даст овард. Ва дар гуфтем, ки марҳилаи интихобии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ноком гардид, аммо ба ҳар сурат акнун ин ҳама иштирок дар чунин мусобиқаҳо ё ин ки ин ҳама пешрафту ин ҳама комёбиҳои дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд метавонад бозам таъсири хешро ба рафти чемпионати мамлакат, ба рафти мусобиқоти Лигаи Олӣ расонад ва бозам сатҳу сифати ин мусобиқот хубтару беҳтар гардад. Дар айни ҳол бори дигар қайд мекунем, ки дастаи Хуҷанд дар мавқеи дуюм қарор дорад ва дар ду дидор 4 имтиёзро ба даст оварданд шогирдони Нумонҷон Юсупов. Бозам дар хати ҳуҷум қарор мегиранд футболбозони дастаи Хуҷанд. Рақобат дар ҷаримагоҳи дастаи Барқчӣ идома меёбад ва зарбаи хеле қавие, ки анҷом дода шуд, инҷо баргардонида мешавад аз ҷониби муҳофизатгарон. Ҳасан Рустамов партоф мекунад дигар бора тӯбро ба маркази ҷаримагоҳ, аммо онҷо ҳамдастаҳои ӯ муваффақ гашта натавонистанд. Шаҳром Самиев хеле қабули хуб аз ҷониби ӯ дар нимаи майдони Хуҷанд ва партоф ба Далер Ёдгоров. Тӯб дар майдон нигоҳ дошта намешавад, нигоҳ дошта наметавонад тӯбро дар майдон. Дар ин вазъият Далер Ёдгоров, футболбози дастаи Барқчӣ, агар ӯ андаки дигар суръати хешро баландтар мекард, фикр мекунам барои дастааш метавонист имкониятро ба миён орад, ки дар ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд шояд ҳатто то он дараҷае мешуд, ки зарба мустақиман ҷониби дарвозаи Алексей Матрасов равон мегардид. Аммо ин вазъият бартараф гардид ва бозам таваҷҷӯҳ ба ҳуҷуми навбатии дастаи Барқчӣ хоҳем кард, ки аллакай қатъ гардид ин ҳуҷум. Аглей Ҷонс дар иҳотаи се нафар тӯбро аз даст медиҳад. Довар ишора мекунад, ки қоидаи бозӣ аз ҷониби Оятулло Сафаров вайрон шудааст. Тағйирот аз дӯстони азиз дар ҳайати дастаи Барқчӣ. Таҳти рақами 11 инҷо Шервонӣ Мабадшоев аз майдон гирифта мешавад ва таҳти рақами 20 Зиёвиддин Фузайлов вориди майдон мегардад. Вазъияти стандартӣ барои шогирдони Нумонҷон Юсупов ва имконият аст аз ин минтақа то ин ки партофти хеле хуб анҷом дода шавад ба дохили ҷаримагоҳ. Бахтиёр Чориев, партофти ӯ хеле ҳам ҳолати хавфнок. Аллакай ин вазъият бартараф гардид. Манучер Сафаров дигарбора тӯбро ба дарвозабон партоф мекунад. Мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳолати такрор, ки зарба анҷом дода шуд, аммо бенатиҷа буд ин зарба. Қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Тағйирот боз ҳам акнун дар ҳайати дастаи Хуҷанд ва ин сеюмин тағйирот аст, дӯстони азиз, ки аз майдон гирифта мешавад. Таҳти рақами 8 Эҳсон Бобоев майдонро тарк мекунад ва 11 Фарҳод Тоҳиров ба майдон меояд. Эҳсон Бобоев яке аз фаъолтарин футболбозони дастаи Хуҷанд аст ва ӯ дар дидори имрӯза низ яке аз беҳтаринҳо буд. Хеле ҳам бозии ҷолиб нишон дод ва ҳуҷумҳои дастаашро воқеан ҳам зебо ӯ идома медод. Акнун бубинед, ки дар аввалин талошаш инҷо Фарҳод Тоҳиров мехост, ки партофти головар ҳатто анҷом диҳад, вале барояш муяссар нагардид. Бозам кӯшишҳои меҳмонон баҳри оғоз намудани ҳуҷумҳои навбатӣ, аммо муваффақ гашта наметавонад дар ин вазъият Меҳроҷ Шарифзода дар маркази майдон ва тӯбро аз даст медиҳад. Ирсол ба канори чапи хати ҳамлаи дастаи Барқчӣ. Далер Ёдгоров, иштибоҳҳои ин футболбоз хеле зиёд ба чашм расида истодааст дар айни ҳол ва метавон гуфт, ки ин футболбоз шояд ки дар наздиктарин фурсатҳо иваз карда шавад аз ҷониби сармураббии дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор Мубин Эргашев. Манучер Сафаров ирсоли ӯ ба ҷаримагоҳ, бартараф карда шуд ин ҳолат аз ҷониби муаллифи гол Хуршед Бекназаров. Агле Ҷонс тӯбро ба Фарҳод Тоҳиров мегузорад ва Фарҳод Тоҳиров аз уҳдаи нигоҳ доштани тӯб намебарояд. Манучер Сафаров, гузариши ӯ аз Шарифзода. Манучер, ҳуҷуми дастаи Барқчӣ идома меёбад аз канори рост. Танҳо як нафар, ду нафар дар ҷаримагоҳ ҳастанд баҳри оне ки тӯб партофт карда шавад. Саид Мухтор Азимов, партофти ӯ ба Далер Ёдгоров ва ирсоли Далер. Пас аз партофти Далер Адҳам Абдуллоев хеле хуб ҷаҳиш кард ва ӯ мунтазир буд, ки тӯб ба сараш бар бихӯрад, аммо қабл аз ӯ инҷо муҳофизатгар Далер Тухтасунов тӯбро зада аз ҷаримагоҳи дастаи хеш берун кард. Фурсатҳо камтар гашта истоданд барои дастаи Барқчӣ ва дастаи Хуҷанд бозам талошашро идома медиҳад то ин ки бартариятро нигоҳ дорад. Ҳуҷуми навбатии футболбозони мизбон. Абдулмумин Забиров, бозам иштибоҳ аз ҷониби Адҳам Абдуллоев ба назар мерасад ва ӯ қоидаи бозиро инҷо вайрон кард. Тағйирот дар ҳайати дастаи Барқчӣ. Таҳти рақами 8 Саид Мухтор Азимов майдонро тарк мекунад ва таҳти рақами 17 Нуриддин Ҳамроқулов ба майдон меояд. Барои мо шумо ҳолати такрори вазъияте ки қоидаи бозӣ вайрон карда шуда буд бар муқобили капитани дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд Манучер Ахмедов нишон дода шуд ва акнун дарвозабон Алексей Матрасов дигар бора тӯбро ба бозӣ хоҳад даровард. Инҷо бубинед, ки эътирозҳои Далер Тухтасунов доварро маҷбур мекунад, ки ба ӯ корти зард нишон медиҳад ва ҳамон ӯ баҳсҳои хешро идома медиҳад. Ҳатто довар дар чунин ҳолатҳо агар суханҳои қабеҳ аз ҷониби футболбоз гуфта шавад, ҳақ дорад, ки корти сурхро низ аз ҷайби хеш берун намояд. Ҳуҷуми навбатӣ бенатиҷа хотима меёбад ва 5 нафар ҳастанд дар хати ҳамла. Бигӯем ҳам хато намекунем, аз дастаи Барқчӣ имконият доранд, ки ҳуҷумро бо суръат созмон диҳанд. Ҳамин тавр низ мекунанд, вале инҷо акнун ба осонӣ тӯбро бозам ба даст мегиранд футболбозони дастаи Хуҷанд. Оятулло Сафаров, партофти ӯ ба Ваҳдат. Рақобат дар нимаи майдонии Хуҷанд идома меёбад. Адҳам начандон муваффақ аст дар чунин вазъиятҳо, ҳатто ӯ ҳолати як бар як ва ҳатто ба дарвозаи холи тӯбро натавониста буд, ки ворид намояд. Аут ба нафи шогирдони Мубин Эргашев аст дар ин ҳолат. Қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад аз ҷониби мизбонон. Ва инҷо бозам чунон ба назар мерасад, ки яке аз футболбозони дастаи Хуҷанд ҷароҳати хеле ҳам вазнин бардоштааст. Дақиқаи 81-уми дидор аст, дӯстони азиз, ки паси сар мегардад ва танҳо 9 дақиқаи дигар, ҳатто камтар аз 9 дақиқаи дигар боқӣ мондааст дар вақти асосӣ барои ҳар ду даста ва махсусан барои дастаи Барқчӣ, то ин ки ҳисобро баробар намояд дар хонаи хеш. Ва ин капитани дастаи Хуҷанд таҳти рақами 22 Манучер Ахмедов аст, ки дар ин ҳолат ҷароҳат бардошт ва бархӯрдиро мебинем бо Нуриддин Ҳамроқулов. Ваҳдат Ҳанонов, Ҷаҳонгир Эргашев ва ӯ хеле ҳам фишори зиёд овард дар ин ҷо, аммо бозам иҷоза дода намешавад, ки тӯбро акнун дар нимаи майдони Барқчӣ ба ихтиёри хеш бигиранд футболбозони дастаи Хуҷанд. Манучер Сафаров, Оятулло Сафаров, Манучер таваккалкорона инҷо рақобат кард. Аллакай бозам футболбози дигар дар ҳайати дастаи Барқчӣ омода аст, ки ба майдон ояд ва инҷо акнун барои мо шумо ҳанӯз маълум нест, ки ӯ ки аст. Дар маркази майдон қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад таҳти рақами 20 Зиёиддин Фузайлов аз по афтонида шуд аз ҷониби Фарҳод Тоҳиров. Манучер, бозигузори футболбозони Барқчӣ дар марказ. Далер Ёдгоров партофт ба канори рости хати ҳамла, тӯб дар майдон боқӣ мемонад. Ҳуҷум идома меёбад. Адҳам агар ба тӯб расад, дар ин ҷо ҳолати офсайд нест, аммо ӯ тӯбро ба Шаҳром Самиев мегузорад. Вале Шаҳром масофааш андаке аз тӯб дуртар буд ва тӯбро аз даст дод ӯ. Акблей Ҷонс суръати худро баланд мекунад Ҷонс ва партофти ӯ ба канор ба Манучер Ахмедов намерасад. Бозам аз канори чап аз хати муҳофиза ба ҳуҷум мегузаранд футболбозони Барқчӣ. Партоф ҷониби Шаҳром Самиев, аммо ноаниқ аст ин партоф, ноаниқ аст ва ҳеҷ мумкин нест, ки чунин партофтҳо дар майдон нигоҳ дошта шаванд, зеро ки наметавонанд ҳамлагарон, ки чунин партофтҳое ки таваккалкорона аст, аввалан дар майдон нигоҳ доранд, пас он боз талош кунанд, ки дар навбати баъдӣ ҷониби дарвозаи рақиб кориро созмон диҳанд. Тағйироти навбатӣ: Шаҳром Самиев аз майдон гирифта мешавад таҳти рақами 9, ҳамлагаре ки хеле ҳам талошҳои зиёд кард ва зарбаҳои хеле хуб низ равон кард ҷониби дарвозаи Алексей. Ва дар мавқеи ӯ акнун таҳти рақами 14 Тоҳир Малодустов ба майдон мебарояд. Қоидаи бозӣ бозам вайрон мегардад дар марказ. 5 дақиқаи дигар ва бештар аз он боқӣ монда то хотимаи дидории дастаҳои Барқчии шаҳри Ҳисор ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд. Манучер Ахмедов, Далер Ёдгоров инҷо талош кард. Ва акнун Манучер Ахмедов дигар бора омода аст, ки тӯбро аз аут ба бозӣ дарорад. Дӯстони азиз, бори дигар ёдовар мешавем, ки дар ҷадвал, дар садри ҷадвал дар мусобиқоти Лигаи Олии мамлакат Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ дар садри ҷадвал аст ва бояд гуфт, ки ин даста дебютант аст дар Лигаи Олӣ, аммо бо вуҷуди ин ҳам бозиҳои охири хешро, се бозии охири хешро хеле хуб ва фаъолона оғоз кард ва як таҳаввулотро дар Лигаи Олӣ ба миён низ овард ин даста. Дар идома агар чунин идома ёфтан бигирад, пас яке аз беҳтарин дастаҳо фикр мекунам дар мусобиқоти Лигаи Олӣ маҳз дастаи Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ ба ҳисоб хоҳад рафт. Дар зинаи баъдӣ бошад Хуҷанд аст, Истиқлол дар зинаи сеюм, чаҳорум бошад Хатлон, клуби марказии варзиши артиш Помир панҷум, дар мавқеи шашум Регар Тадази шаҳри Турсунзода, Барқчии Ҳисор ҳафтум ва Панҷшер дар мавқеи охирин бо як имтиёз қарор дорад. Бояд қайд кард, ки Барқчӣ низ як имтиёз дорад ва ин хеле нигаронкунанда аст, албатта, барои дастае, ки ҳам ҳайаташ ҷавон аст ва ҳам ҳайати ҷавонони тими мунтахаби миллии мамлакатро ташкил медиҳанд. Зарбаи навбатӣ, бояд ки дастаи Барқчӣ то ҷои фарқкунандатар бошад нисбат ба баъзе аз дастаҳои мусобиқоти Лигаи Олӣ, зеро ки гуфтем, ин даста дастае аст, ки ҳайаташ тими мунтахаби ҷавонони мамлакатро ташкил медиҳанд. Партов ҷониби Далер Ёдгоров, тӯб дар майдон нигоҳ дошта мешавад ва ҳуҷум оғоз карда мешавад акнун ин ҷо, аммо бозам Тоҳир Малудустов муваффақ нашуд, ки аз Хуршедбек Назаров гузарад. Адҳам партофт ба марказ, Ваҳдат Ҳаннонов дар хати ҳуҷум аст. Партофти Манучер Сафаров, аммо Малодустов инҷо муваффақ ба паси дуруст кардан нашуд ва партофти ӯ ноаниқ аз майдон берун гардид. Кӯктош 5 имтиёз дорад пас аз се бозӣ, Хуҷанд 4 имтиёз пас аз ду бозӣ, Истиқлол дар як бозӣ 3 имтиёз, Хатлон дар се бозӣ 3 имтиёз ва бояд гуфт, ки дастаи клуби марказии варзиши артиши Помир аст, ки то ҳол дар се давре, ки паси сар кард, се мусовӣ дорад ва дар се бозӣ то ҳол мағлуб нагардида ва то ғолибият низ ба даст наовардааст ва танҳо се имтиёзро ба даст оварда. Чизи аз ҳама ҷолибтар ин аст, ки дастаи клуби марказӣ 4 гол ба дарвозаи ҳарифон задааст ва 4 гол аз дури дарвозаи хеш берун карда. Барқчӣ бошад як имтиёз бо Панҷшер ва Регар Татаз 2 имтиёз дорад, болотар аз Барқчиву Панҷшер қарор дорад дар зинаи шашуми ҷадвали умумии Лигаи Олии мамлакат. Ва дар ин таи се давр, дӯстони азиз, бояд акнун қайд кард, ки аллакай то ҷое футболбозон шумораи голҳояшонро бештар карданд ва аллакай нишонзанҳо низ ба худ рӯйхат пайдо карданд. Наврӯз Рустамов, футболбози дастаи Хатлон, Хатлони Бохтар, 3 гол дорад дар номи хеш. Шериддин Бобоев аз Истиқлол, Аглей Ҷонс ва Манучер Ахмедов, ин ду футболбози дастаи Хуҷанд, ҳамчунин Абдухалил Боронов аз клуби марказии варзиши артиши Помир. Ин 4 футболбоз 2 тӯби ба номи хеш сабт карданд. Кӯшишҳои навбатӣ ва охирини футболбозони дастаи Барқчӣ ҳам бигӯем хато нахоҳем кард, зеро ки аллакай дақиқаи охири вақти асосӣ аз паси сар мегардад. Ҷаҳонгир Эргашев тӯбро дар ихтиёри хеш мегирад. Суръати бозии дастаи Барқчӣ андаке баландтар гардид пас аз он голе, ки футболбозони Хуҷанд ба самар расониданд ва талош карда истоданд то ҳол, ки муваффақ бошанд дар хати ҳамла, вале барояшон чизе даст надода истодааст. Сонияҳои ба шумор то хотимаи вақти асосӣ. Партофт ба маркази ҷарима, гол, зарбаи Адҳам, Адҳам Абдуллоев. Хеле ҳам зарбаи қавӣ аз масофаи дур, аммо хеле баланд буд ин зарба. Ҳанӯз фурсат аст барои футболбозони Барқчӣ, барои шогирдони Мубин Эргашев баҳри баробар намудани ҳисоби дидори имрӯза, зеро ки довар 4 дақиқа вақти иловагӣ таъин мекунад. Аммо агар дар ин 4 дақиқа футболбозони Хуҷанд бозам муваффақ гарданд, ки як голи дигар ба самар расонанд, пас барои дастаи Барқчӣ хеле ҳам мушкил хоҳад буд. Тӯб дар ихтиёри бозингарони мизбон. Партофт ба хати ҳамла. Тоҳир Малодустов тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист ва Мубин Эргашев андаки асабӣ аст аз он бозие, ки шогирдонаш нишон доданд, зеро ки акнун агар 3 дақиқаи вақти иловагие, ки боқӣ мондааст, бо ҳамин ҳисоб хотима ёбад, Барқчӣ ба аввалин бохти хеш рӯбарӯ мегардад. Талошҳои навбати футболбозони дастаи Хуҷанд, метавон аз ин масофа зарба анҷом дод ва имконияти хуб низ ба миён меояд. Партофт ба Глед Ҷонс, аммо Ҷаҳонгир Эргашев чӣ кор кард? Дар ин вазъият Аглей Ҷонс тамоман мунтазир набуд, ки аз ҷониби ҳамдастаи ӯ ба ӯ партофт анҷом дода мешавад, зеро ки имконияти 100% буд барои мустақиман зарба равон намудан ҷониби дарвозаи Шоҳрух Қирғизбоев ва мустақиман тӯбро вориди тури дарвозаи Барқчӣ намудан. Бозам имконияти навбатӣ, бозам Аглей Ҷонс дар хати ҳамла, вале ин навбат ӯ аз по меафтад. Акнун футболбозони дастаи Барқчӣ талош мекунанд, ки ҳарчи зудтар ба ҳуҷум гузаранд. 2 дақиқаи дигар то хотимаи вақти изофа боқӣ мемонад. Дастаи Барқчӣ таваҷҷӯҳаш ба пуррагӣ ба хати ҳамла аст ва Оятулло Сафаров метавонад тӯбро дар ихтиёри дастааш нигоҳ дорад. Далер Ёдгоров аз канори чапи хати ҳамла ирсол мекунад тӯбро ба маркази ҷаримагоҳ. Касе нест дар марказ. Бояд Ваҳдат Ҳанонов аз канор ҳарчи зудтар озод шавад, кушода шавад, то ин ки ба ӯ партофт намоянд. Вале Ваҳдат низ иштиёқи рафтан ба маркази ҷаримагоҳро дошт. Аз ҳамин хотир ӯ начандон хуб кӯшиш кард, ки мавқеи озодро ишғол намояд. Аглей Ҷонс ва зарбаи ӯ хелеам ҳолати ногувор ва хатарнок барои дарвозабони дастаи Барқчӣ, дар умум барои ҳамаи дастаи Барқчӣ, аммо дар охир бозам ба хубӣ анҷом ёфт ин ҳолат. Аглей Ҷонс сураташро баланд кард ва иштибоҳи дарвозабонро дидем, ки чӣ гуна дар якҷоягӣ бо Оятулло Сафаров, муҳофизатгари дастаи Барқчӣ, ба миён овардани ин иштибоҳро ва имконият фароҳам сохтан барои Аглей Ҷонс, то ин ки дар аввалин фурсат зарба равон намояд ҷониби дарвозаи онҳо. Адҳам Абдуллоев. Ҳуҷуми дастаи Барқчӣ идома меёбад. Қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. 30 сонияи дигар боқӣ мондааст, бештар аз 30 сония, ва ин 30 сония фикр мекунам бо ҳамин зарбаи ҷаримавӣ паси сар хоҳад гашт. Бубинед, чӣ гуна дар ин ҳолат аз по афтид Фарҳод Тоҳиров. Ёдовар мешавем бори дигар, ки муаллифи голи ягона дар дидори имрӯза ин муҳофизатгар таҳти рақами 19 Хуршед Бекназаров буд, ки маҳз дар қисмати дуюм муваффақ шуд, ки ба задани гол даст ёбад. Садои ҳуштаки довар баланд мегардад, дӯстони азиз, ва дастаи Хуҷанд дар даври сеюми мусобиқоти Лигаи Олӣ пирӯзӣ ба даст меорад. Муборак бошад ин пирӯзӣ барои дастаи Хуҷанд. Ва акнун мо гузориши мустақими хешро аз варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор ба анҷом мерасонем. Иномиддин Аҳмадзод будам бо шумо. Хайр, то гузоришҳои баъдӣ.